салом дӯстони азиз, агар шумо проблемаи рехтани мӯи сар доред ё ин ки умуман мӯи сар надоред, ё ин ки мехоҳед риши ғафси зебо дошта бошед, ё ин ки мехоҳед фарбеҳ шавед, ё ин ки хароб шавед, ё ин ки мехоҳед аз простатит озод шавед, ё ин ки кирми рӯда доред, пас ширкати доруҳои исломӣ ба шумо кӯмак мерасонад. Доруҳои табиии ин ширкат соҳиби кафолат буда, хусусияти шифобахш доранд. Ба рақамҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба инстаграми доруҳои исломӣ муроҷиат кунед. Дастсафка дар шаҳри Москва дар давоми 1 соат ва дигар шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон дар муддати 2-3 рӯз мебошад. Аз номи канали мо гав занед, ба шумо тасбеҳ электронӣ ва тоқии туркӣ туҳфа мешаванд. Ҳама ссилкаҳо дар комментарияи видео. Ассалому алайкум бардорои азиз. Хуш омадед ба канали Дом Тиҷей. Ва пеш аз саршави навор ҳатман лайк ва подпискаро зер кунед ва зарблашаи зери подписатсияро дар реҷаи 3 пахш кунед. Хонаи навбатӣ ҳавлӣ мебошад бардорои азиз. дар назди посольства Америка. 1 сотик замин дар این тарафу бардор азиз 25-30 доллар мебошад. ин хонаи навбатимон 10 дар хона дорад, ҳавли 8.5 сотик замин, 1219 квадратный метр. нархаш 8 миллиону 800 ҳазор сомон ё ин ки 800 ҳазор доллар мебошад. ҳама шароитро дорад. ба иҷора ҳам дида мешавад. ина бардоро турни хона. якум ошона, якум коридор 13 ба 5.5 мебошад. як бори дига хотиррасон мекунем. хона 10 дар хона дорад, 10 та ҳуҷра. ошхона мебошад бардор азиз. ошхона 11 ба 5 мебошад. дохил мешавем ба якум ҳуҷра. хона бо тамом чизи чораш фурӯхта мешавад. наш 5 ба 3 мебошад. ин ҳуҷра 6 ба 7 мебошад. дохил мешавем ба меҳмонхона. меҳмонхона 12 ба 6 мебошад. ина бардорам, хона
бо дуюм дари даромад дорад. Иҷара мо бадтар нишон медем. ҳозир мо мебароем ба дуюм мошина. ина бардор. дуюм спальни. ин ҳуҷра 10 ба 6 мебошад. таи 40 квадрат. ванна туалет 4 ба 5 мебошад. ворид мешавем ба сеюм спальни. ин ҳуҷра 6 ба 6 мебошад. ванна туалет 4.5 ба 3. инҷа детский мебошад бардор азиз. 7 ба 5. чорум спальни 9 ба 7. ина бардор азиз, ду ошинаро буд кардем. ҳозир мегузорем ба сеюм ошина аз дигар дар. ина бардор азиз, сеюм ошина аз дигар дар медорад. ина бардоро ҳамон ҷое ки мо нишон дода гудем. инҷа ванна туалет мебошад. ин ҳуҷра 6 ба 5 мебошад. ина бардоро сал қариб таи 80 метри квадратӣ.
18/6 мебошад. ин хона дута дар дорад. боз яктаи дига зал. ин ҳуҷра 13/5 мебошад. мегузарем ба коридор. коридор тақрибан 20 метр дарозиш. ин ҳуҷра 13/5 мебошад. اینجا 3 ماشین بود. میبریم با 4. این 4 ماشین. اینجا آشنا میباشد 6/5. میگذاریم با کلانترین زالی همین خانه. این خانه 23/13 میباشد. ворид мешавем ба подвали ҳамин хона. ин ҳуҷра 10/6 мебошад. ин ҳуҷра 7/6 мебошад. ворид мешавем ба ҳамом, ба баняи ҳамин хона. ҷавана. инҷош ҳоҷатхона. як бори дига хотиррасон мекунем. 8.5 соток замин, 10 дар хона, 4 ошона, 1219 метри квадратӣ. нархаш 8 миллион 800 ҳазор сомон ё ин ки $800,000. агар хона ба шумо писанд ояд, ба рақамҳои 919 98 83 88 занг занед, бо савдо мешавад ва ба эҷора дида мешавад. агар шумо хоҳиши реклама доред, ба рақамҳои 927 455 занг занед, масъалаи рекламаро мебинем. ассалому алайкум бародаро. хотиррасон мекунем ки дом тиҷаи саҳифаи худро дар инстаграм дорад. дар саҳифаи инстаграми худ мо маълумоти пурраро оиди ҳар як хона пешниҳод мекунем. марҳамат, дар оида обуна шавед. ссилкаи инстаграм дар описания,
ва дар комментарияи видео.